Ман ба гӯш кун. Номард. Ту номард. Ман мард, буваҷон. Ту номард. Мард. Ту кадом мардака дидӣ, ки заншавандаш кати ресторан ба рафта, авқотҳои хӯрда, пулаша надода, заншавандаша келина залог ба монда киша, ту куҷо ба дидӣ? Мо якум рӯзи вохӯрӣ мо ресторан ба шиштагӣ, мо авқотҳои хӯрдагӣ, пулаша додам, буваҷон. Ман мардмам. Ту кадом мардака дидӣ, ки заншавандаш ки ресторан ба рафта, залог ба одам духтара монда, баъди 3 рӯз омда соф кардагиша? Охи, буваҷон, пулам набуд. Одам духтара залог ба мемонад ме одам охи, а? 3 рӯз кор кардаму сони пута додам, сони гифтам. Баъди 3 рӯз ме охи? 3 рӯз кор кардаму сони буда дода, келина гифтам кусато е. Ту пеши дугонон ба мана шарманда мекунӣ.